имрӯз ман ба шумо тарзи ҳамон печат кардани сурата дар футболка ба шумо нишон медиҳам. Баъд Хайруллоев дар ҷавоб гуфт ки 3600 рубл. Салом бародарон, номи ман Акбар ва ин канали АЧОИБ ТВ аст. имрӯз ман ба шумо мехоҳам тарзи печат кардани ҳарф ё ки сурат дар футболкаро ба шумо нишон диҳам. Агар дар ёдтон бошад, дар канали Хайруллоев як вақт як видео баромадагӣ буд. Хайруллоев ҳам дар футболкаш навиштагӣ буд ки номи худша, гӯем ҳамун номи каналша дар футболкаш навиштагӣ буд. Баъд ҳамун сурата дар одноклассник партов дар ҳамунҷа дар комментарий як кас савол дод ки амира заказ кади, чанд сум заказ кади? Баъд Хайруллоев дар ҷавоб гуфт ки 3600 рубл. 3600 рубл конечно пули кам нест барои як футболка. Ё ки ҳамун шабрӯз подписчикои Хайруллоев аз 4000 ба 15000 расидагӣ буд, даромадаш нақд шуда буд ки 3600 рубл да як футболкаро гӯем заказ кард, харид. 3600 рубл агар мисол ба тоҷикӣ ҳисоб кунем, 1000 рубл средни 150 сомон ҳисоб кунем, 540 сомон мешавад. И жалка ки 540 сомонда як футболкаро заказ кунем. имрӯз ман ба шумо тарзи ҳамон печат кардани сурата, гӯем печат кардани сурата дар футболка ба шумо нишон медиҳам. Видеоро то охир тамошо кунед, мефаҳмед ки чӣ кор мекунӣ, чӣ кор кардан дар кора ки сурата ё ки ҳамун ҳарфа дар футболка печат мекунӣ. Дар куҷое ки коғаз барои печат кардани сурат мефурӯшанд, яъне фотобумага, ин хел коғаз ҳастай, ҳама хуб бошед, ин фирмаи ламондай. Ин коғаза термотрансферная бумага меган, ё ки термобумага ҳам меган. Ана намуд коғаз ба мо имкон медиҳад ки сурата дар футболка печат кунем. Хуб, баъд бародаро коғаза аз дуруни ҳам чиш мегирем барои сурата печат кардан. Як тарафшин клетка дорад, ин тарафш коғази сафеди тоза. Сурата дар ин тараф печат мекунем. Баъд сурата дар фотошоп сурата наоборот мекунем, агар ҳарф бошад, яъне аз тарафи чап хонда шавад. Инам хеле аз тарафи чап хонда шавад, ки барои вақте ки дар футболка печат мекунӣ ба ӯ шакли роста мегирад. Хай ба ӯ вақта озима шумора вақтам бод мефаҳмем. На хел рост не, сурат бояд анам хел чапана бошад. Хуб, сурата печат мекунем. Хуб, сурат хуш рӯбрӯ омад. Баъд бародаро, мисол дар танаи футболка мо мехоҳем ки фақат ҳарф биёяд, на ҷои мисол фони зиёдӣ, ҷои зард наёяд, барои ҳамун ҷои нодаркориро бурида мегирем. Хуб, ин хел бародаро, баъд вақте дар печат ана хел мемонем, шакли ростара мегирад. Баъд барое ки футболка безир наёяд, чӣ наёяд, не чӣ хел ки дестем ҳавори хушрӯ нест, як бор утюг мекунем. Ана хуб бародаро, намира мисол дар ами ана хел мемонем. хушрӯ ҳавор хушрӯ мемонем ки шутоби каҷу клип наёяд. баъд бародаро утюга максимални скоростда мемонем, амра болои амида утюг мекунем.
خب وقتی که اتو کده شدیم بعد امی ویخن سلوشه اویستا اویستا هوی میکنیم میگیریم. هوپا خوب چقدر دیدین برادرها تو گپا تنجی بدای چقدر دیدین برادرها صد رویشی ما اول باوری نداشتم که یک مثال فوتبالکا میسازم سپورت میشود نه که صد رویش گویم حقیقت داشته چون کسی که مثال صورتگیر خونه داره کاغذ میخری میتون که با میا بیزنسی نرمال تشکیل کنی. این بود موضوع امروزه ما برادر. اگر ویدیو معقول شده باشه حتما لایک در کانال подписка و در بار подписка یک زنگوله هم را بزنید تا به ویدیوی آینده بیخبر نمونید. خیر در پناه خدا باشید.